дар кӯдакишон то ҷое ки ман медонам падару модар ай дунё гузаштагиай бисёртар оча намерасид дар ҳаёт мефорид ма ки чихе бугум дар кухня бишни кати очат маслиҳат кини ягон кори хӯта гиря кини алам кини ягон қинти ба дар ҳаёт мақсад ҳамин қадар вақта. Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум. дар ин видео мехостем нафарҳое ки мебинем қатим ай ҳаёти шахсишон гуфти рӯзҳо мехостем интервю бигирем ва фикр мекунем ки шояд охирон интервю шава. Ирам ба кадом мақсад кадом нафаре ки канали моро ҳама вақт тамошо мекуна дар ҳамин канал бигем бисёртар хидм ва баъдан бигем ҳарди ҳамиё баромад мекуна ки гапҳои қабеҳ мешава ва барои ҳамон нафарҳо ман мехостам ай ҳамиё мақсад ай ҳаётшон пурсам ки нафарҳое ки гуфти ҳамон гапҳо ягон комментария қабеҳ навистанӣ мешаванд пешаи комментария навистан мақсад ҳаёта будонам фикр мекунам беҳтарин ай. хоб кадом нафаре ки намедона Фарида Мадина ки дар ин видео бигем якум бор мегум ки ё апаву хоҳаранд ва пешаи мавзӯъро сар кардан ака ҳар як нафаре ки тамошо мекуна аввалан видеоро то охирша тамошо кунен. мақсад шумо ки то охирша тамошо кунен дар дигар нафарҳо рекомендатсия метиҳад ва фикр мекунам ки нафарҳои обуна шидагӣ нестен, обуна шавен беҳтарин мешава. як лайкам гуфти ҳамун гапҳо уқа вақтам намегира вале беҳад хирсанд мешем, миннатдор мешем. рекламамон гуфти ҳамун гапҳо кормон барои рекламамонае ки номерҳоро мемонам барои авиабилет ай ки ҷое ба ки ҷое дар кор мешава метавонед дар WhatsApp нависен ва ба дили пур билета харидорӣ кунен. хоб аввалан мегум хато накунем якним сол шид ҳамкорем. ай феъли Мадина мегум ки мақсад Мадина ҳамихе феъл дора ки вақти комментариҳои бад мешава ё ки ҳолате шида буд ки дар Тоҷикистон буд гуфтем ай аэропорт Душанбе нархҳои билета пурс мақсад вақти гапҳои қабеҳ меган чихе бигем зиқ мешава ё бигем ки эмоционал ниай ва бигем феълҳои ё фарқият дора апаш боша бигем дар ҳолате ки гапҳои қабеҳ мешава кадом нафаре ки гапи қабеҳ менависа ӯро бигем қаҳрш мекуна дар ҷош мешинона ва баъдан нашод чӣ гуфтанем ки комментариҳои хуб шава мақсад чӣ хеле ки видеои пеша меиден гапҳои хуб ки менавистен мақсад ки ира мегуфтен ки хоҳарҷон мақсад сарф ормад ин хел шава хубтар мешава. фикр мекунам ба хубӣ ки фаҳмонден гапҳои хуб навистен ҳамёдам беҳтарин шид. хоб аввалан ай ҳаёти шахсӣ мепурсем. салому алейк бекини мардуме ки тамошомон дора. алайкум салом. ассалому алейкум. ассалому алейкум. бале нафарҳое ки тамошомон дора аввал салому алейк. ассалом. хоб аввалан мепурсам саволи оддие ки дар ки ҷо таваллуд шидагӣ? Душанбе. Душанбеда. Тарам бигем. бале Душанбеда. Падару модар ҳардутон ягай? ҳо. бале. хоб мақсад дар кӯдакишон то ҷое ки ман медонам падару модар ай дунё гузаштагиай ва то чанд солагитона бигем дар Тоҷикистон будагӣ? То 14 солагима. То 14 солагӣ. Ту чӣ? то 12. То 12 солагира дар Тоҷикистон будаген. мақсад мактабам дар Тоҷикистон хондагин камеам боша. бале ва бигем ки ҳардутон Россия омадагин. Россия омадагин дар иҷа қатӣ ки истодагӣ? аввал кати холам баъд дар детский дом. қати хола чанд қа истодагӣ? қариб 1 сол. 1 сол истодагӣ баъдан детский дом. мақсад дар детский дом будӣ дастгирӣ ай тарафи кӣ мешид? дастгирӣ ай тарафи хишамон вообще набуд. не ки холаи ма шу дошт шуш рсай
то ҳозира ҳамон одам маро ҳисоб мекунад янги духтараш, ман ҳисоб мекунам янги отаи худам. бигем ҳама тарафа дастгирӣ мекард ай ҳисоби буҷетам бигем пул яъне то ҳозира дастгирӣ мекунад. мақсад урусае вале ҳами хеле дар ҳаётот буд ки падар надоштанта бигем ҳис накардӣ. бале хоб трам омадӣ бигем детский домда будӣ ё ки Не, ман омадам кати бобом момам бигем зиндагӣ кардам. дар инҷа қати бобо момад зиндагӣ кардӣ. хоб баъдан бигем то ҷое ки ман медонам давлат тидам отдельна хона додагиай, тидам отдельна хона ҳамира ай кадом ҳисоб дод? ай сабабе ки падару модар надорем. мақсад хона додагиай тидам ҳамихи ва дар ин байн бигем тоҷикистон баъди чанқа рафтӣ дар Россия будан гуфти ҳамун гапҳо агар хато накунем баъде ки ай детский дом баромадӣ бигем дар оилаи урус калон шидӣ? ма ай тоҷикистон омаданам то ҳозира ягон бор нарафта будам, некем ӯ сол Абдулло мара дар тӯи хоҳараш файрод кардагӣ буд. се рӯза якум бор рафта будам, се рӯз истодам, обратно омадам Россия. бале Ман 18 солагим уже Тоҷикистон мерафтам. баъд хай бигем дар ҳаётон чӣ қиндиё буд, чӣ хирсандиё буд, ҳамира мегуфтӣ беҳтар мешид? қиндиё вақте ки ягон проблема дар ҳаёт мешид, ҳо ота дорум, не ки бисёртар оча намерасид дар ҳаёт. Мефорид ма ки чихе бугум дар кухня бишнӣ кати очат маслиҳат кунӣ ягон кори худа гиря кунӣ, алам кунӣ, не ки ҳамин тока қиндӣ буд, дигар ягон қиндӣ ман надидагим. ту чӣ ягон қиндӣ буд дар ҳаёт мақсад ҳамин қадар вақта? Не. бале хоб барои чӣ мо ин видеоро кардем ки мақсад ҳамин нафарҳое ки комментария менависен агар гапи хуб нависен фикр мекунем ки ёда ибрат мешава. мақсад вақте ки таъриф кунен ина мақсад Мадинарам гуфтен сатр зебид, гапҳои хуб навистен, хушту шиден, ҳатто хатоам накунам дар ҳаёти мақсад пушти видеодам хела бигем хубтар шидестаи ай ҳар як таи хидмон вобастагӣ дора. бисёриҳо мегӯянд ки барои чӣ қатъи ё баромад мекунӣ. ҳамин савол дар ҷавоб диҳем ки мақсад ай Мадина қатъи ай аввал баромад мекардем. ҳатто дар канали мо ҳастанд нафарҳое ки видеои моро ба хотири Мадина тамошо мекунанд. ҳатто агар бигем як ҳафта ё ки 10 рӯз ё ки 20 рӯз баромад накунад, менависанд ки акай Абдулло чӣ ба қатъи Мадина видео набаромадестай. Фарида қатъи бигем чихе бигем агар хато накунам грамотни одамай. ман ҳар як боре ки аэропорт мерам ира қатъи мебарам, барое ки дар аэропорт ҳолатҳое мешаванд ки мақсад милиса меоянд мегӯянд ки сиёмка кардан дар кор нестай, ки ҷошонда мешинонад. ё ки дар аэропорт гаштаистем ки ягон тоҷики хидмона бесабаб документ мепурса, мақсад дух дора, ҳам қонуна мефаҳма, мерава мепурса, ё ки мавзӯъҳо мешава ки мавзӯъҳои юридически мехона бигем ҳамиҷада мефаҳма. ва агар хато накунам чӣ хеле ки меган ном чӯ ҷовид шуд, бурданаш осон куҷо. хидмдан мақсад ҳастанд нафарҳое ки бадӣ мехоҳанд. ин мефаҳма ки мақсад ҷошда бигира ҳал кунад ё ки заявление нависа ки чтоб мадам проблема нашава. ай ҳамин сабаб ва ҳозир бигем ай кор пурсем ки дар ҳаёт чӣ кор мекунӣ? ма ҳозир мехонуму ҳам кор мекунам. кор дар киҷо? дар Валберес. Валберес да. Ойлик чӣ хела? Созай 5-6 ҳазор рӯзашда. мақсад ҳар дутон шаҳрвандии Россия дорен. Ту бигем оли нагирифтаи шаҳрвандии Тоҷикистон? ма тока гражданин Россия. бале дар масъалаи Валберес ҳам мақсад бисёриҳо медонанд ки хидмат мебинем ки рӯзаш мешава 3000, 5000, 7000 то 9000 рӯзи корӣ меғалта. Ту чӣ Мадина? Ман тарка мехонам. фақат мехона ки хай бигем давлатам ёра дастгирӣ мекунад. ҳамин қадар маълумот
фикр мекунам беҳтаринай нафарҳое ки мефаҳманд иншааллоҳ ки мефаҳманд ва нафарҳое ки нафаҳманд агар 100 видеорам кунем фикр мекунам намефаҳманд. боқӣ паноҳи аллоҳ. худона эҳтиёт кунем. миннатдор марҳамат бошен. ягон чӣ намегӣ? ҳама вақт саломат бошед. Хай.